дар ноҳияи балҷувон асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамзамон бинои навбунёди боғчаи кӯдаконро ки дар заминаи кӯдакистони рақами 1 ноҳия сохта шудааст мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. من میگیرم گلوترا میگیرم. муассисаи томактабӣ барои 100 кӯдак пешбинӣ гардида он аз 2 ошхона иборат мебошад. Ошхонаи якуми бино аз утоқҳои машғулиятгузаронӣ, хобгоҳ, бунгоҳи тиббӣ иборат буда, қабати дуюм аз синфхонаҳо, утоқи роҳбарият, машваратгоҳ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат аст. корҳои сохтмонии бинои кӯдакистон моҳи марти соли ҷорӣ оғоз гардида он дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд сохта ба истифода дода шуд. масоҳати умумии бинои сохташуда 535 метри мураббаъро ташкил медиҳад. акнун баъд аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур мушкилоти фарогирии кӯдакон дар ноҳия бартараф шуда имкониятҳо барои қабули онҳо бештар гардид. зеро агар то ба ин дам дар кӯдакистон ҳамагӣ 2 гурӯҳ фаъолият дошт, акнун баъд аз истифодаи бинои нав 6 гурӯҳ ба таълим фаро гирифта хоҳад шуд. яъне ин маънои онро дорад ки дастури пешвои миллат ҷиҳати фарогирии кӯдакон то 30% ба муассисаҳои томактабӣ дар 3 солаи баъдӣ бо суръат амалӣ гардида истодааст. боғчае ки мо дар он кор фаъолият менамудем барои 50 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ гардида буд ва имрӯз бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон бинои дуошиёна мавриди истифода қарор дода шуд ки барои 100 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ гардида шудааст ва мо миннатдоригии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон мерасонем ва ваъда медиҳем ки кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ватанпарварӣ ва дар замири онҳо ҷой намудани ҳисси арзишҳои миллӣ тарбият намоем. фармоишгари бинои иловагии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 1 мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи балҷувон ба ҳисоб рафта корҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони маҳаллӣ анҷом дода шудааст. тарҳу симои дохил ва берунаи бино бо ҳар гуна аксҳои қаҳрамонҳои афсонавӣ оро ёфта атрофи он бо гулу дарахтони ҳамешасабз зебо гардонида шудааст. зимни боздид аз кӯдакистон пешвои муаззами миллат аз иҷрои корҳои анҷомёфта ва дар муддати кӯтоҳ ба истифода супурдани он изҳори сипос намуда ба мураббиёну маърифчиёни ноҳия дастуру супоришҳои муфид доданд. ман лутфия абдумуталиб тӯли 2 сол аст ки дар кӯдакистони рақами 1 ноҳияи балҷувон ба ҳайси мураббия кору фаъолият мекунам.
در وقتی که ما در آن کودکستان کار و فعالیت می‌کردیم آنقدر شرایط‌های خوب نداشتیم. حالا باشد با شرافت اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت چنین یک مؤسسه زیبا و زمانوی با تمام تجهیزات‌های زمان معاصر مجهز گردانیده شده است مورد استفاده قرار دادند و ما تعلیم دهندگان این مؤسسه مینه‌داری خویش را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت می‌رسانیم و کوشش می‌نماییم که کودکان را نسل نورس آینده ساز را در روحیه وطندوستی و وطنداری و خویشتن‌شناسی تربیت نماییم. اطلاع داده شد که تو استقبال جشن 30 سالگرد استقلالیت دولتی در مرکز و دهات ناحیه بلجوان ساختمان باز یکچند کودکستان نو و زمانوی ادامه خواهد یافت. همچنین در این روز از جانب پیشوای ملت به یتیمان ناحیه تحفه ها تقدیم کرده شد. زبی هر یک انجمن ای موملی شهگل در این چمن ای موملی خلقی تاجی گران نمود آوازدار سروری خلق و وطن ای موملی. احسان رحمت